Яке агиҷой просто пайдо шидӣ. Ти худат ки камеро киштани камеро ба худо ягон чанд қай гарини боши, чанд қай последний рейнҷиро беру, там намедонам кателаку пателаку да бигарди нагарди. бисёри ҳамо гарданғавсои пулдорак акаҷон менависанд ма биё вай қати тамом кади ма қати сар ки хайп ки ма дабте ма сумуд метам кадом камерат кор мекна рӯя муда як бор гап занам ози акаҷон бачаи ката пешим меям мега ки як хайп кунем бугӯ ки ма шиноси тиёми дӯст доштаи тиё Яке урзо ай Москва пайдо шидӣ. Чикор кардӣ дар Москва тинҷи буд? бача ай ма 12 сол калон буд. Ҷангало хай соз набуд охир состояние худаш да набудак да. Меомад ҳамаро мезад мешикаст, сари мешид, чӣ гап шид, иш шикаст мегуфтам ҳама сад фоиза бра. Се гапа нагуфт, просто ҷавобта додам гуфт. Занг зад, биё зиндагӣ кунем, дута фарзанд дорем, фарзандора сағира нак, биё зиндагӣ кунем гуфтум ки не. Ози ки мо ҷидо шудем, ҳамин чиза хуба как махкам кардем акаҷон, ма боварӣ дорам ки бо аида боло дар зиндагӣ ма мия. Яъне ки кади уже полностью официально маҳкам ва ягон хел шанс нест. Не акаҷон. Ма баъд яъне барнома рекламаҳои тира мехезонам.